кураи ҳавоӣ аз осмон дар ҳаракат аст, вале ҷавони дохилаш буда онро идора намекунад. Баръакс, як ҳисси кунҷкобии деҳотӣ ӯро ба шигифт овард, зеро дар осмони баланд намедонад ба куҷо ҳаракат дорад ва чӣ пешомаде ӯро интизор аст. маҳз аз чунин воқеаи тасодуфӣ оғоз ёфтани филми Сафари ҳавоӣ бинандаро водор месохт ки ба ҷараёни баъдии он мароғ зоҳир намояд, зеро соҳиби аслии кураи ҳавоӣ тамоман шахси дигар буда, аз Фаронса чун сайёҳ роҳро ба Тоҷикистон тариқи кураи ҳавоӣ интихоб намудааст. Ин сайёҳро дар як рӯстои баландкӯҳи Тоҷикистон шиддат гирифтани борон ва раъду барқ маҷбур сохт ки хатсайри худро тағйир дода ба замин фарояд. Азбаски шиддат гирифтани раъду барқ ӯро беҳол намуда буд, ҳатто нафаҳмид ба куҷо омадаву ба ӯ чӣ воқеа рух медиҳад. ҷавони хеле ба ӯ монанд Сафари Чӯпон кураи ҳавоиро ба самти номаълум гирифта бурд, вале аҳли деҳа ин сайёҳи фаронсавиро гумон мекарданд ки ин ҳамон Сафари ҳам деҳаашон мебошад, ки аз тарси раъду барқ забонаш ҳатто дигар шуда бо лафзи барояшон ношинос сухан мегӯяд. Аз ин ба баъд воқеаҳои аҷоибу ҷолиби филм бо нақшофарии ҷолиби ҳунармандони шинохта Раҳмон Дӯсти Қурбониён, Лутфулло Давлат, Қурбони Собир, Аловиддин Абдуллоев, Зульфия Содиқова ва дигарон дар дили бинанда роҳ меёбад. Инқадар ба ман монандааст. Надо же, так похож на меня. Фақат ки Только буруд надорад. Не было сложно. Единственное, что было сложно и занудно, это вот эти вот усы. То есть за день можно было поменять, наклеить их раз по 5, по 6. По 5, по 6 раз ты переодеваешься из одного актера в другого актера. Через 10 минут тебе нужно другую сцену сыграть. И вот это все круговоротом. Это единственное, что немножко было сложно. А так все было шикарно. нақши Сафар ва ё сайёҳи фаронсавиро бошад ҳунарманди ҷавон Асадулло Голубов ва нақши модари ӯро Нисо Мамаҷонова хотирмон бозиданд. Ба навор гирифтани филми Сафари ҳавоӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Варзоб, кишварҳои Қирғизистону Чин ва Афғонистон сурат гирифта, рассом Далер Меҳтоҷов мегӯяд, ки муносибати самимии ҳайати эҷодӣ ба якдигар имкон дод, ки бо як муҳаббати беандоза нақшҳо офарида шаванд. Муҳтаво ва мундариҷаи филми мазкур бо ороиши бадиӣ ҳаҷву мутоиба буда, зарофати самимии мардуми Кӯҳистонро инъикос мекунад. Маҳз дар асоси урфу одатҳои барои бинанда ошно тайян намудани филми мазкур ҳусни таваҷҷӯҳи бинандагонро ба худ ҷалб намудааст. Фарҳангшинос Гуландом Муҳаббатова бар он назар аст, ки маҳз таваҷҷӯҳи давлат ва ҳукумат ба соҳаи синемо имкони зиёд шудани филмҳои миллиро фароҳам овард. Воқеан ҳам таҳиягарони филми Сафари ҳавоӣ ҷавонон буда, таваҷҷӯҳи бинанда онҳоро водор сохт, ки маҳз дар жанри мазҳака филми навбатиро рӯи навор биёранд. Коргардони филм Далер Раҳматов буда, филмноманариси ҷавон Улуғбек Содиқов низ дар таҳияи филми мазкур иштирок намудааст.